Салом халқи YouTube, ҳама каса хуш омадед ба шабакаи мо, яъне ба канали Neka. Ҳама каса пеш аз ҳами видеоро сар кардан, яъне пеш аз нишон додани ҳами видеоҳо ма хоҳиш мекунам яъчи ки кадоме слаба нервиня илтимос ҳами видеоро тамошо накунен, тоқа бошен, тамошо накунен. На всяк случай видео на самом деле страшния, ки хеле хунрези нест, не ки айвай дам бадай бигем мешава. Барои ҳамқад баъд да комментария нанависен ки некрӯз чи бай хеле видеоро монди, ма тоқа ҳарсидам. Ма предупреждатон кардам бародаро. Хеле шуд видеои страшни накарда будам. Мунтазир буден, марамат видеороликоя сар мекунем. Рафтем. Хуб, дар ин ҷа мебинем ки як бачаи духтар разбор кардесиям гап байнишон хай гирехтагия иш қатъиш разбор кард. Ин ҳодиса дар Ҷопон рух метиҳад. Ва ин духтар асабӣ мешава, бисёри баъд сари бачаро вайрон мекунад ва дастша бинехтон чӣ гап мешава. Диден, сразу нест мешава. Ма фикри якунгим ҳамияе ки и скорее всего монтажа. Фикри дуюмгим ҳамияе ки хай дар дунё ҳар кор шуданаш мумкина, возможно и роста. Не ки дақиқат хеле наздикай ва андакманда хати шумо фаҳмида наметавонед. Ҳар як одами оддӣ наметавонад фаҳмида ки дар ҳақиқат ё монтажа ё не. тамошобинон азиз, пеш аз оне ки видео дуюмгӣ нишон диҳам, шумо дида будем як вақтое ки мисол дар Китай як бача дар раҳ рафтаст, як қатъи аробаш случайно машин мебиявад наздик меша, қариби задан назадан ки фарз кардем малоика мебиявад халос мекунад. Манам хали бояд дига наошдага 2017 сола ҳамаги як сол пеш бо да намедонам дар куҷаи тамошо кунед хитон бинед. Иш ҳам дар ҳақиқат хеле наздикай, вапше монтаж буданаш маълум нестай. Ин наметавона монтаж боша. Бо диққат тамошо мекунем. касе ками видеоролика якум бори дага худ ва христиана худ мусулмон худ ягон нация дига якун дини дига дай меган ки ангел хранители бача халос кадага, яъне малоикаи наҷот. Фикр ақидои хитона как ҳамешагӣ мисол дар комментария нависен ки шумо чӣ фикр донед, ин монтажа ё ки ҳақиқата ин кор шуданаш мумкина номумкина. Хуб, мегзарем ба видеоролики навбатӣ. Видеоролики навбатӣ ма пеш аз нишон додаш камакак дар борааш гап мезанам. Я ду блогер мисол сиёмка кардестиян, ҳам хай пеши мусурка гузаштестиян, намедонам тарафҳои Европада ё Америкада кор шудага ин ҳодиса. Дар мусурка одам меованд, яъне одами мирдагӣ, одам мирдага дар мусурка ховай, ҳам хай пешонам хеле одам меброя. Ва вақте сиёмка кардестиян кам дар хеле меҷмонанша кани ҳамин одам зинда ҳаст ё нест. Ва биёлу чида шахтон тамошо кунем бинем ки чӣ гап мешава.
ва дар ҳамин ҳолат ки ё мисол ҳушонд ба ҳамин ҷасада дау пара я бача капишон хеле ва дамка пӯшидагия сип сиёҳ рӯш маълум неста ба тарафи ё наздик мешавад ва ё албатта вая мебинад скорости вая хуб аҳамиятед ки аввал вай набуд ба яке пайдо мешавад аҳамияти ва скороси раҳгардии вай метарсанд албатта ки ё ақиб меравад ва сёмкая давом метиҳанд аҳамияти ин ки дарши чӣ гап мешавад. рости гап вақте ки ман якум бор тамошо кардам бародаро тамоман хеле интизор набудам хеле бача интизор набудам рости гап агар монтажам ки боша ягон монтажёри гарини боша ки бати хеле монтаж карда бутони не ки дақиқа хеле наздикай хуб аҳамияти як бори дигар. хуб тамошобини азиз мегузарам ба видеои навбатӣ дар як бассейн шудагия мисол як оила мисол қати зану шавҳар қати кӯдакошон оббозӣ кардастанд ва ғайри ҳамино ҳеҷ кас нест дар ин бассейн ва вақте ки мисол кӯдак айдаси падараш меғалта плавит кардаста касе вая мисол таги бассейн мекаша якум дар як навбати аввал видео неста ки кияй вая ба ақиб кашидаста падараш вая бассейн бировардан мегира ба як азобе хулоса мегира мебурора лучи дарша тамошо кунед дар чӣ гап мешавад. тамошобинон азиз дар ин бассейн ғайри ино касе набуд ман боз як бор дига такрор мекунам ин дастае куҷо пайдо шуд вообще непонятно шумо агар гӯя ки ягон одам буд дар оҷа ба ҷо шудагид барои чи агане ё ваёро намебинанд. инак видеои навбатӣ дар бораи видеои навбатӣ ҳичи намегум хай мисол як камераи наблюдения як гулицара мисол сёмка кардастае ҳеҷ гап нест мошино гузаштасиянд нагузаштасиянд хуб аҳамияте вазъияти шумо мебинед дар инҷа хуб аҳамияти видеоролика. аҳамияте ки дар ҳамин ҷо як силуэти ба одам монанд мисол гузаштаеста дар навбати аввал хиёл мекунӣ ки ягон одамае аммо баъд як муддат дар ҳамин байни дар медроя агар гӯем ки хай дар ҳуй боша не дар ҳуй нестае чӣ хеле мефаҳмем мисол як дам пас дарра на самом деле ҳуй мекунам ва шумо бинед ки дари ҳуй чӣ хелее ира ма пафтор мемонам бинен дар маҳкамае не ки байнашон ҳам мегзарам мерава сквозь. хуб тамошобинон азиз видеоролики охири он ҳама видеороликҳое ки шумо то ҳозир диден нисбат ба ин видеоролик дар сравнение ин видеоролик ҳичие ин на самом деле шумо дар шок меғалтонад барое ки ин невозможно ма 100%
уверенным ки так невозможно, хали намешаванд, шидагӣ нестай. Ба ҳар ҳол тамошо кунед чӣ хали видеоролика. Дар навбати аввал ҳеҷ не айдури мисол салони машина тарафи пассажир я одам телефонш хати мисол камера кадестай раҳа як мисол ҳамин раҳгузара. Ҳеҷ гап нестай, просто як раҳгузара камера кадестай. Даш тамошо кунед чӣ гап меша. вақте дар ҷои сафедӣ мерасад, одам как будто кала надора, бесар ра гаштестай. Ман уверенам ки ҳамин монтажа. Ман намедонам фикри ақидаи шуморо, хотя дар монтаж монанд нестай, не ки кадом специалист монтировать кардагия. барои чӣ? Барои ки одамизода мисол ҳамун калаш фармон меча, управлят мекунад веса ҳамин бадани одама чӣ хел ра гаштанша. Ай бесар ра гаштестай. намедонам, ака может бит муъҷизаи худованд бошад. Не ки намедонам. Худтон нависед дар комментария чӣ фикр доред. хуб тамошобинон азиз, ба ҳамин ҷо видеоролик мо ба охир мерасад. Агар ҳамин видео, ҳамин намуди формати видео ба шумо писанд омада бошад, ҳатман дастгирӣ кунед бо лайкотон ва дар канал ҳатман обуна шавед. дар комментария нависед ки мисол дар оянда мо чӣ хели видеоро мисол ба шумо нишон. боқи ҳама каса дар паноҳи худо бошед. видеоролика нава интизор бошед.